گروه байрақзаноне ки аз шаҳр баррасӣ шуданд. Ман ҳамин поён аз 7 уҷа 9 кас мегузашт, ай 7 то 27 соли ҳар кадом мевай вобаста ба кирдорҳои соҳиб каремиш. Баъзеш 7 сол, баъзеш 12 сол, охириш то 26-27 сол аз озодӣ маҳрум шуда буданд. Байрақзано дар шаҳртур як духтаракам буд қитибаё, он духтарака кӯшиш кардем, дастгирӣ кардем, ҳамона озодиро монданшона ба он хотир ки он духтарак падару модар надошт. Гузашта аз ин дар донишгоҳи тиббии училиш мехондааст, баҳош ҳамаш 5 аъло будааст. Баъд гузашта аз ин вай дар ҷинояти 307 нил барои хабар надода. Ба ҳамин хотир мо ҳамин духтарака то андозае кӯшиш кардем ки оянда ҳамин духтар ҳамин кадр барои ҳамин ҷамъият лозим аст, ҳамон дастгирӣ кардем.